салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Субҳатон ба хайру шодӣ бошад. Мо имрӯз саҳарӣ дар райони шаҳри Нав тарафи Ҳисор омадагӣ ба дар боғи деҳқонон, боғи ангур. бовар кунед аҷоибот хело зебо, хело худамро хушҳол ҳис мекунам ки тоҷикистони азизам ҳамахе ҷоҳо дорад, ҳамахе деҳқоно дорад, ҳамахе одамои меҳнатие ки ҳамахе меҳнат мекунанд. бовар кунед ҷаннати ин рӯи замин худатонро дар ҳамин дунё ҷаннати ин рӯи замин ба ҳис мекунед ки аҷоибот. бовар кунед ҷаннати ин рӯи замин агар ҳама хел бошад, иншоаллоҳ ҷаннати он дунё аз ин ҳам зеботару аз ин ҳам хушрӯтар. барои ҳавай ҳамахе меҳнат кунем, ҳаракат кунем ки ҳамахе меҳнати ҳалола мо кати пул кор карда бошем, мисли ҳамин деҳқонои худомо. дар соли 2007 бозо мегӯянд ман ягон бор Россия кор рафтагӣ нестам. ҳаминҷо ба худо ба шукр меҳнат карда истодаем. ин осон не. бовар кунед меҳнат мекунед, роҳат мебинед. бародари азиз, худо хоҳад мо мана инҷа ангур мегирем, бо шаҳри Екатеринбург мебарем. худо хоҳад бо касое ки мисол метавонед ки худи чӣ гиред, деҳқон метавонед чирезман номерошона гиред ё номерошона дар зери навор мемонам. бохи дар амони Аллоҳ бошед.